дар заминаи татбиқи дастуру супоришҳои бевоситаи президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз соли 2017 хоҷагиҳои моҳипарвар бо мақсади таъмини рушди соҳа ва бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ аз пардохти маблағи андоз озод карда шуданд. ин ташаббуси роҳбарияти ҳукумати мамлакат хоҷагиҳое ки самти фаъолияташон ба моҳипарварӣ равона гардида буд роҳ баланд намуд. ҷамъияти саҳомии кушодаи парваришгоҳи моҳии хушзоти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ солҳои зиёдест ки фаъолият дошта дар парвариш ва истеҳсоли моҳии хушзод ва таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ нақши арзанда дорад. масоҳати умумии замини хоҷагии мазкур 896 гектар ва шумораи ҳавзҳои парвариши моҳӣ 48 ададро дар бар мегирад ва тибқи иттилои масъулин дар як сол зиёда аз 600 тонна моҳии истеҳсол ва ба фурӯш бароварда мешавад. роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи парваришгоҳи моҳии хушзод бо мақсади афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли моҳӣ ва дар маҷмӯъ рушди соҳа пайваста корбарӣ мекунад. ин навбат низ аз тарафи ҷамъияти мазкур се намуди моҳичаҳо бо теъдоди зиёда аз 100 000 дар дохили обанбори шаҳри Леваканд интиқол ёфт. طبق نقشه چرابین‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عبدالرحمن جامی و نقشه چرابین‌های کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای زیاد نمودن سرشمار ماهی‌ها در منبع‌های آبی حدود ولایت ختلان ما تصمیم گرفتیم که امروز در همکاری با خوجگی ماهی پروری ماهی خوشزاد ناحیه عبدالرحمن جامی که زیاده از 100,000 کرمینه ماهی‌ها را در آبانبار نیروگاه برقی آبی سربند سر دادیم که البته این اقدام اولی نیست. ما باز هم با صاحبکار و راهبر خوجگی ماهی پروری خوشزاد اقدام گرفتیم که در آینده نیز همین خیلی اقدام‌ها رو زیاد کنیم. дар раванди амалисозии ин тадбир ки воқеан ҳам ба рушди соҳаи моҳипарварӣ мусоидат мекунад, роҳбарияти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, мутахассисони соҳа ва намояндагии раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят ширкат доштанд. нисбати ҳамин давраи соли гузашта 30 тонн моҳии зиёд истеҳсол кардем, 550 тонн. шумораи хоҷагоҳи моҳипарварӣ бошад ба 253 адад расид. нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 32 адад зиёд аст. умуман тамоми ҳавзу кӯлҳое ки имрӯз дар вилоят аст 10147 гектар пур аз моҳӣ аст. имрӯз парвариши моҳӣ дар вилоят хуб баромонда шудааст. умедворем ки он нақшаон супоришҳое ки ҷаноби олӣ ва нақши чорабинои мақомоти иҷрои ҳукумати вилоят аст аз ӯҳдаи истеҳсоли моҳӣ бироем. инҷа се намуд моҳиро мо сар додем. як қайд кардан зарур аст ки бели амур мегем, амури сафеде ки мегем дар тамоми обҳо ва худаш табиӣ бордор намешавад, афзоиш намеёбад. ино фақат барои бозтавлидан дар инкубатсия, яъне қариб 70% ин моҳиҳо аст. бо як иқдоми нағз аст ки дар вилояти Хатлон дар ҳама бозорҳои шаҳр ноҳияи вилоят аз он ҷумла шаҳри Душанбе дар Меҳрибон, Саховат махсус дуконҳои фурӯши моҳӣ аст ки нақшаи чорабино қатъи бурда ба мардуми ҳам шаҳри Душанбе ҳам мардуми аҳолии вилоятро бо гӯшти парҳезӣ амнияти озиқҳоро таъмин кунем. ба иттилои масъулин мавҷудияти моҳӣ дар дохили дарёҳо боиси тозагии муҳити экологии дохили об мегардад ва аз ҷониби дигар ин иқдом заминаи хубро дар рушди соҳа гузошта метавонад. Искандар Давлатов, Маъруф Назириев, Намозали Эргашев, Ахбор.